Ман он тарафи Симтур ҳам қирғиз ме? Ҳа? Эсени кӯча қирғиз, эсени кӯча маҳо тоҷико. Шиштием ҳаминҷанда зиндагӣ кард, тарсу ваҳшат шиштием, даракҳомой шиканон, мана хонаҳомой сӯзон, чизи чора ҳама сӯхта барам, қуръонакон сӯхта барам. Илоҳим Қуръон бояд сӯзад ҳаваҳоя. Ҳеҷ аку тобу тохан неметарсам, мана ҳамсояда хонаша холӣ кара қирғиз аскару менасаша. Мана бародар, мана холаҷон, дар ҳамсоя, дар пасманзар ана сарбозои қирғиз пайдо шуданд. Шумо метарсед аз сарбозои қирғиз? Метарсам. Чӣ ба ҳамин қад сол бар ба бари ҳам якдигар ҳамсоя кард зиндагӣ кардед, барои чӣ метарсед? Акон ҷанг шуд метарсем. Ҳамин ҷанг нашудан пешам анами санг оронда ҳама ҷоя. Дарвозами чанд бор шикаст, мана тунука занондам. Ҳамина сарбозо мекунанд ё ки сокина ҳамин ё ҳамсояҳотон мекунанд ин корро? Ҳамсоя не, анами вайҳо дия, анама бачаҳои ён метиҳад, бачаҳои ҳамин майда майда омада мешикананд. Илоҳим, э Худо, ҳама хурсандӣ кида зиндагӣ кунем. Мана яроқош кида гузашта мебаравад. Инҳои дида наметарсем. Мана ҳамсоям бир занак ба вай карас. Чӣ карда? Карас. Автоматаш. Кай? Занаки ӯ устон ҳамсоя гуфтан, ӯ рӯсам калон. Кай рост карда? Аку намедонам кай рост карда, ё худашон медонанд. Манам теге. Инҷанда аку анами тӯб шуда мештагиш чато. Моям инсахона мо ҳамин мехоҳам ки анами наздика бишавад ӯ ҳамин кӯча ба аскарои моям биёд як хабар гирим ҳо ва акун дили ман мегӯд ки дига ҷо ба ҳавли таиду хай инҷанда якти як писарам дига ҳавли сал поинтар поинтар ман ба тези инҷа ба писарош сета чорта писар дорои хона ман ба оварда шинонам мешавад. Ман ба поин тиян гуфтам, ман намедонам аку. Ҳамтин гуфтам аку ҷамоатам оба.